давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо талошу дастгириҳо ва татбиқи барномаҳои мукаммалу стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ноҳияи Ёвон марҳила ба марҳила рушд намуда, шароити мусоиди кор ва зиндагии аҳолӣ таъмин гардида, инфраструктури гуногуни хизматрасониву маишӣ мукаммал карда мешавад. дар ноҳия бунёду навсозии роҳҳо вусъат дошта, бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ ва ҷалби соҳибкорону дигар ашхоси саховатпеша роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ карда мешаванд. натиҷаи тадбири мазкур боис гардид ки сатҳи хизматрасонии роҳу нақлиёт дар деҳот ба маротиб беҳтар карда шавад. дар деҳаи даҳбеди қашаддараи ҷамоати деҳоти обшорони ноҳия бо саҳми ҷавонон 1500 метр роҳ асфалтпӯш ва 2500 метр сангфарш карда шуд. бунёду мунфаршнамоии роҳ идома дошта, ҳамчунин дар шафати роҳ ҷӯйбору заҳкашҳо ба масофаи 300 метр тоза карда шуд. ин тадбир боис ба он мегардад ки дар мавсими боришот оби зиёд ба ин ҷӯйборҳо ворид нашуда, роҳро валангор накунад. барои ин тадбир техникаҳои соҳавӣ ҷалб гардида, ҳамчунин аҳолӣ низ дар ин иқдомҳо ба таври дастаҷамъона саҳм мегузоранд. имрӯз бо ташаббуси ҳамин хоҷагиҳо, ҷавонони ҳамин деҳаҳо, имрӯз мана қариб 1.5 километр роҳро мана асфалтпӯш кардам. агар ҳамин хел мо ҷавонон бо якдилона як гиребон сар бароварда барои ватан, барои миллат, барои давлатамон агар хизмат кунем, анами хел ободиҳо бениҳоят бисёр мешавад. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои соҳибистиқлолӣ барои таъмиру навсозии роҳҳо, махсусан роҳҳои деҳот, иқдомҳои муассирро амалӣ менамояд. эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ки яке аз ҳадафҳои асосии он беҳсозии вазъи инфраструктури деҳот ва муҳайё кардани шароити мусоиди кору хизматрасонӣ мебошад, ба воситати бунёдкорӣ заминаи мусоидро фароҳам овардааст. татбиқи барномаҳои ободонӣ, бунёду навсозии иншооти гуногун ва беҳсозии ҳолати роҳҳои маҳаллӣ ва ба ин васила беҳтар намудани шароити кору хизматрасонӣ ва рафту омади бемамонияти аҳолӣ аз афзалиятҳои фаъолияти масъулин дар ноҳия ба ҳисоб меравад. бо мақсади ҳавасмандгардонии ҷавонон аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар ҷавоб ба ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯзҳо мардуми меҳнатдӯсти ноҳияи Ёвон бо шукргузорӣ аз фазои орому осуда ва ободониву шукуфоии ватан барои саҳмгузорӣ намудан дар раванди корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва таъмини рушди иҷтимоиву иқтисодии Тоҷикистони соҳибистиқлол саъю талош намуда истодаанд. таварали соҳибназар Парвизи Сафар, Искандари Саид аз ноҳияи Ёвон барои барномаи ахбор.